истиқлол, сулҳ, ваҳдат инҳо на танҳо се вожаи холӣ, балки орзуву ормони миллати тоҷик буданд, ки дар худ маъниҳои бузург аз қабили озодӣ, ободӣ, пешрафт ва таҳаввулотро доштанд ва хушбахтона ин орзуҳо ҷомаи амал пӯшиданд. акнун 30 соли пурра мешавад, ки Тоҷикистон соҳибистиқлол аст. 30 соли соҳибистиқлолӣ воқеан 30 соли созандагию бунёдкорӣ ва нумӯи миллати тоҷик буду ҳаст. дар ин давра мардуми шарафманди тоҷик тавонист бо ҷонибдорӣ аз сиёсати ояндасози роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми соҳаҳо ба комёбиҳои беназир ноил гардад. рушди бесобиқаи соҳаҳои гуногуни мамлакат дар ин давра ҳамаҷониба чашмрасанду бешуморанду манфиатбахш. сохтмон яке аз соҳаҳои муҳими иҷтимоиву иқтисодӣ, инъикоскунандаи рушди кишвар ва сатҳу сифати зиндагии мардум мебошад, ки дар кишвари мо ба тавсеа пайдо кардани ин соҳа диққати махсус равона карда мешавад. дар натиҷаи тадбирандешиҳои роҳбари давлат нисбат ба афзалият бахшидани соҳаи меъморӣ ва сохтмон ва иҷрои саривақтии вазифаҳо аз ҷониби масъулини ниҳоди дахлдор, соҳаи мазкур тавонист, ки ба як қатор дастовардҳои бемисл соҳиб шавад. кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ниҳоди дахлдор фаъолияташ низ асосан дар самти таҳияи асноди лоиҳавию харҷномавии иншоот, таҳризии нақшаҳои генералӣ ва нақшаҳои муфассали шаҳру маркази ноҳияҳо, аз экспертизаи давлатӣ гузарондани ҳуҷҷатҳои лоиҳавии шаҳрсозӣ, додани иҷозатнома барои амалӣ намудани фаъолияти лоиҳакашӣ ва сохтмонӣ, таъмини назорати давлатии сифати корҳои сохтмонӣ ва ба меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ ҷавобгӯ будани онҳо равона шуда, татбиқ намудани ин мақсадҳо аз вазифаҳои асосии масъулин ба ҳисоб меравад. хосатан дардаҳаи сеюми даврони соҳибистиқлолии мамлакат аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зарур шуморида шуд, ки ҳама меъёру қоидаҳои соҳа ба замони кунунӣ мутобиқ гардонида шавад ва кор тариқи барномаҳои сифатан нав сурат гирад. вобаста ба мукаммалгардонии системаи нармгузорӣ як қатор корҳо ба анҷом расонида шуда буд. дар соли 2009 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон корхонаи воҳиди давлатии маркази нармгузорӣ дар соҳаи сохтмон таъсис дода шуд, ки барои мукаммал гардонидани системаи нармгузорӣ корҳои муайянеро то ин давр ба анҷом расонид. инчунин бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2017 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи қоидаҳои нармгузории корҳои сохтмонӣ ба тасвиб расонида шуд, ки заминаи ҳуқуқиро барои боз пурра кардан, боз мукаммал гардонидани ин система муҳайё сохт. ҳамаи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ва нармгузорие, ки аз давраи шӯравӣ таҳия гардида буд ва мукаммал гардонида шуда буданд, ба шароити Тоҷикистон мутобиқ гардонида шуданд, ҳама ин ба забони давлатӣ тарҷума шуд то имрӯз. дар баробари оне ки соҳа сол то сол рушд менамуд, вале шароити арзандаи корӣ барои масъулини соҳа ба таври арзанда вуҷуд надошт ва мутахассисон дар як шароити ноустувор пайи иҷрои вазифаҳо буданд. аниқтарашро гӯем, бинои худи кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои зиёд буд, ки рӯи таъмирро надида буд ва набудани мизу курсиҳо, таҷҳизоту лавозимоти корӣ, дастгоҳу компютерҳои замонавӣ мушкилоти дигарро мемонд, ки он шароит барои кор кардан кифоягӣ намекард. дар партави дастгириҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иқдоми масъулини ниҳод,
бинои кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пурра таъмиру таҷдид гардида, шароити арзандаи корӣ барои кормандон фароҳам оварда шуд. ҳуҷраҳои корӣ бо шароити арзанда ва таҷҳизоти зарурӣ таъмин гаштанд ва равшаннамоии дохилии бино низ комилан тағйир ёфт. ҳам намои берунӣ ва ҳам дохили бино рангубор шуда, бинои кӯҳна ба як бинои наву замонавӣ мубаддал гардонида шуд. хусусан маҷлисгоҳҳои хурду бузурги ниҳоди мазкур пурра дигаргун карда шуданд, ки шароити гузарондани конференсияву дигар чорабиниҳо ба таври зарурӣ фароҳам оварда шуд. нисбати корҳои ободонӣ ва созандагӣ аз ҷониби кормандони кумита корҳои таъмирӣ ба таъмири бинои асосии кумита ва зерсохторҳои он то имрӯз ба анҷом расонида шуд ва бо истифода аз масолиҳҳои сохтмонии баландсифат намои бинои маъмурии кумита як намои меъмории хубро ба худ кард ва ба ҳусни шаҳр як ҳусни тоза зам намуд. санъати меъморӣ дар ҳама давру замон яке аз ҷанбаҳои муҳимтарини муаррифгари тамаддун, маърифат ва тафаккури таърихиву ҷамъиятии ҳар як халқу миллат ба ҳисоб меравад. меъморӣ ва шаҳрсозӣ ин фазои эҷодие мебошад, ки бо маҳсули он ҳамарӯза ҳар яки мо рӯбарӯ мешавем. аз ин сабаб сиёсати меъморӣ ва шаҳрсозӣ ин низоми ташаккули шахсиятҳои солим мебошад. мо шаҳрҳоро месозем ва баъд шаҳрҳо моро месозанд. соли 2018 бо қарори шӯрои сарони давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, соли 2021 соли меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон шуд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бошад аз 27 марти соли 2021 ва фармоиши раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гузарондани як қатор чорабиниҳои илмию амалӣ дар шаҳри Душанбе ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла дар доираи нақша чорабиниҳои илмию амалӣ, фарҳангӣ ва оммавӣ бахшида ба соли меъморӣ ва шаҳрсозӣ, баргузории конференсияи байналмилалии масъалаҳои мубрами меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар соҳаи меъморӣ бо иштироки меъморони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Душанбе, гузарондани машварати шӯрои ҳамоҳангсозии ассотсиатсияи байналхалқии иттифоқи меъморони иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Душанбе, ташкили намоиш озмуни байналхалқии беҳтарин асарҳои меъморони иттиҳоди давлатҳои мустақил низ пешбинӣ гардидааст. дар баробари ин аллакай ҷиҳати муаррифӣ ва тавсифи ҷашни мазкур дар осорхонаи миллӣ намоиши дастовардҳои меъморони Тоҷикистон дар давоми 30 соли истиқлолияти давлатӣ ташкил карда шуд, ки дар он дар баробари гӯшаи лоиҳаҳои биноҳои сохташуда, макети маҷмаи Истиқлол ва дигар макети биноҳои навсохти шаҳри Душанбе низ ба намоиш аллакай гузошта шуданд. умуман корҳо дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани соли меъморӣ ва шаҳрсозӣ, ки дар иттиҳоди давлатҳои мустақил соли 2021 эълон гардидааст, тибқи нақша ба роҳ монда шуда дар муҳлатҳои пешбинишуда амалӣ карда хоҳанд шуд. қобили зикр аст, ки пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе маҳз дар замони соҳибистиқлолӣ бо ташаббусу ғамхории роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат ва азму талоши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар байни шаҳрҳои минтақа тадриҷан мақому манзарати миллӣ ва ҷойгоҳи шоистаи худро пайдо карда, айни замон ба яке аз шаҳрҳои сабзу хуррам, ободу зебо ва рушдёбанда табдил ёфтааст. ҳамасола дар Тоҷикистон садҳои иншооти маъмурию хизматрасонии муосир бунёд гардида биноҳои баландошиёнаи замонавӣ қомат меафрозанд ва симои шаҳру ноҳияҳоро ба таври шинохтанашаванда дигаргун месозанд, ки ин ҳам аз пешрафти соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозии мамлакат дарак медиҳад.
хосатан даҳаи сеюми даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон раванди корҳои бунёдкорию созандагӣ авҷ гирифт ки ин давраро метавон ҷабҳаи бузурги бунёдкорию созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон унвон кард. Зеро давоми ин солҳо тарҳҳои сохтмонии азиме мавриди татбиқ қарор гирифтанд ки дар замони гузашта мардум амалишавии онҳоро ғайриимкон мепиндуштанд. ёдовар мешавем ки раванди корҳои бунёдӣ дар иншооти аср, нерӯгоҳи барқи обии Роғун пайваста зери назорати мутахассисони Кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. бо мақсади баррасӣ ва ҳалли саривақтии масъалаҳои ҷойдошта дар сохтмони иншооти нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз ҷониби Кумита аз моҳи феврали соли 2021 гурӯҳи кории доиму амалкунанда таъсис дода шудааст. ба ҳайати гурӯҳи корӣ намояндагони раёсату шуъбаҳо ва зерсохторҳои кумита шомил ҳастанд ва аз рафти корҳои иҷрошуда ҳар моҳ натиҷагирӣ менамоянд. мавриди зикр аст ки лоиҳаи нерӯгоҳи барқи оби Роғун аҳамияти оммавӣ, миллӣ ва иқтисодӣ дорад. иқтидори лоиҳавии нерӯгоҳи барқи оби Роғун 3600 мегаватт аст ва он дорои 6 агрегат ва ҳар як агрегаташ 600 мегаватт мебошад. Кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин замина оиди ҳалли масъалаҳои ҷойдошта иштирок намуда истодааст. аз ҷониби гурӯҳи кории доимуамалкунанда дар ин давра ба рӯйхатгирии он санадҳои меъёрӣ ки дар нерӯгоҳи барқи оби Роғун истифода мешаванд ба рӯйхатгирӣ гузаронида шуд ва ба фармоишгар ҷамъияти саҳмии кушодаи НБУ Роғун тавсияҳо вобаста ба тартиби истифода бурдани ин санадҳо пешниҳод карда шуд. яке аз масъалаҳои асосие ки имрӯз дар назди Кумитаи меъморӣ ва сохтмон гузошта шудааст, ин ҳам бошад масъалаи назорати сифати корҳои иҷрошавии сохтмонӣ мебошад ва мутахассисони хадамоти назорати меъморӣ ва сохтмон дар ҳамбастагӣ бо раёсати назорати техникии ҷамъияти саҳмии кушодаи НБУ Роғун дар давраи январи-июли соли ҷорӣ дар 367 назорати санҷишӣ гузаронинданд ва он камбудиҳое ки ҷо дошт ҳамаш бартараф карда шуданд. таҳияи меъёру қоидаҳои сохтмонӣ ва шаҳрсозӣ, ҳуҷҷатҳои роҳбарикунандаи соҳа, ҳуҷҷатҳои меъёрию техникӣ бар зиммаи масъулин вогузор карда шудааст. барои дар сатҳи баланд баррасӣ намудани ҳуҷҷатҳои лоиҳаи харҷномавӣ ва ҷалби мутахассисони соҳавӣ дар назди раёсати экспертизаи давлатӣ корхонаи воҳиди давлатии ташхисгар таъсис дода шудааст ки бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 декабри соли 2007 тасдиқ гардидааст. корхонаи воҳиди давлатии ташхисгар дар асоси низомнома фаъолият менамояд ки бо вазорати адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардидааст. сол ба сол мушкилиҳо паси сар мегарданд ва дар вақтҳои агар мо дар қиёс бо 10 солаи пешро ба назар гирем, мутахассисони соҳавӣ камтар буданд, музди маош камтар буд, албатта барномаҳои ҳозиразамон, технологияи ҳозиразамон набуданд ва имрӯз раёсати экспертизаи давлатӣ ба бинои нав таъмин карда шуд. ҳамаи утоқҳои корӣ кормандон бо таъмир шуданд, бо таҷҳизотҳои ҳозиразамон, мебел ва барномаи ҳозиразамон таъмин гардиданд ва дар раёсати экспертизаи давлатӣ мутахассисони соҳавӣ бо таҷриба фаъолият карда истоданд. яке аз самтҳои асосии фаъолияти кумита ин таъмини шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо нақшаҳои генералӣ ва нақшаҳои муфассали ба нақшагирии маҳал мебошад. айни замон аз 65 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ таҳияи нақшаҳои генералии 64 шаҳру ноҳияҳо пурра ба анҷом расида, бо қарорҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тавсиқ гардида мавриди амал қарор доранд. барои деҳотҷойҳо дастгирии махсус дар намуди ройгон пешниҳод намудани 7 варианти лоиҳаҳои намунавии биноҳои истиқоматии 2 ва сиёҳшона равона карда шудааст. тарҳи 7 варианти иншоот ба сармеъморони шаҳру ноҳияҳо дастрас карда шудааст ки онҳо метавонанд дар ноҳияҳои дурдаст
خصوصا در دهات از روی لایحه ترتیب داده شده کارهای ساختمانی را آغاز نمایند. آماده کردن کادرهای سطح بلند ساحه معماری و شهرسازی در داخل و خارج کشور امکان می‌دهد که سطح کسبیت در سمت معماری بالا برده شود و در این زمینه نارسایی متخصصان حرفه‌ای از بین رود و توجه به معماران خارج کم گردد. وابسته به آماده کردن متخصصان ساحه ساختمان امروز در نزد کمیته معماری و ساختمان نزد حکومت جمهوری تاجیکستان کورس‌های دائمی عمل کننده تشکیل کرده شدند و وابسته به این از روی 14 سمت متخصصان آماده کرده می شوند. علاوه بر این امروز کمیته معماری همکاری را با دانشگاه‌های عالی جمهوری در سمت تیار کردن متخصصان همکاری را به راه مانده است. علاوه بر این امروز 2 نفر متخصصان معماران برای آموزش در فدراسیون روسیه قرار دارند و آنها از تجربه بلندی که امروز در ساحه معماری وجود دارد برخوردار گردیده برای پیشرفت ساحه آماده شده ایستادند و در مدت 6 ماه برای آموزش فرا گرفته شده ایستادند. در ساختار کمیته عین حال 5 تشکیلات لایحه‌کش فعالیت گسترده داشته در تطبیق سفارش‌ها و رونق دادن ساحه شهرسازی از جمله در سمت آفریدن لایحه‌های بی‌نظیر و انگاروی مطابق بودن به زمان کنونی نقش بساارزنده دارند. جمعیت سهامی کشاده شهروفر همچون ساختار کمیته معماری و ساختمان نزد حکومت جمهوری تاجیکستان بوده سیاست یگانه دولتی را در ساحه شهرسازی پیش میبرد. کارخانه گوناگون جبهه بوده همچون کارخانه کسبی پتانسیل زیادی انتلکتوالی داشته اساساً با تهیه حجت‌های لایحه‌ای شهرسازی که مجموعاً حجت‌های با ترتیب مقرر نموده تصدیق گردیده به نقشه‌گیری شهرسازی رشد حدودها به نقشه‌گیری شهرسازی بنیاد بناها ساختمان و تجدید ابیکت مشخص را در بر میگیرد. جهت سزاوار و در سطح بلند جشن گرفتن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان جمعیت تعمیر کپیتالی داخلی بنا و نمای بیرونی بنا را به انجام رسانیده اینچنین حجره‌های کاری با تجهیزات‌های کامپیوتری میز و کرسی‌ها جایگزینیده شدند. برای تهیه نمودن لایحه‌های گوناگون شهرسازی و طرح‌ریزی حجمی هیئتی تخصصی پورا موجود بوده کارهای لایحه بینای و انشاء در مدت معین و با سطح و صفت بلند آماده می‌شوند. جهت طرح‌ریزی نقشه‌های گنرالی، لایحه مفصل به نقشه‌گیری، نقشه‌های طرح‌ریزی منطقوی، ناحیه‌ها و قطعه‌های علاهیده، بیناهای مسکونی، انشاءات مهندسی و کشاورزی از جانب جمعیت سهامی کشاده شهروفر عملی گردیده اجرای معیار و قاعده‌های معماری نیز در مد اول گذاشته می‌شود. خصوصاً طرح بیناهای پارلمان و حکومت جمهوری تاجیکستان از طرف جمعیت سهامی کشاده شهروفر و صنعتساز در همکاری با تشکیلات لایحه‌کش خارجی آماده شدند. واقعا امروز تمام کنج و کنار وطن محبوبمان به جبهه بزرگ سازندگی، آبادکاری و بنیادکاری تبدیل یافته است که کل پیر و برنا تنها با یک هدف بنیادی ساختمان نوی دولت جهانی خیش دست به کار شدند. دستاوردهای جمعیت سهامی کشاده صنعتساز در دوران صاحب‌سالی جمهوری تاجیکستان اینها میباشند: تهیه لایحه‌های انشاءاتی قبول مهمانان عالی‌قدر در فرودگاه شهر دوشنبه، باغ فرهنگ و فراغتی راه آهنچیان در شهر کلاب، قصر فرهنگ در ناحیه بالجوان و ارزاب، اینچنین بینای نوی پارلمان جمهوری تاجیکستان، ساختمان بینای قرارگاه حکومتی در حدود آسایشگاه بهارستان شهر گلستان، ساختمان بینای نوی بسیار آشیانه، اینچنین ساختمان بینای امانت بانک در ناحیه دنگره، باغ استاد رودکی در شهر دوشنبه، باغ عمومی شهری در شهر دوشنبه، завод استحصال آهکسان در ناحیه دیوشتیج. در مجموع زیاده از 400 لایحه‌های بنا و نشانه‌ها در قلمرو جمهوری از طرف تشکیلات تهیه گردیدند که عین زمان اکثریت اینها مورد عمل قرار دارند.
корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаш низ бо ҳайати мутахассисони ҷавони худ дар рушди соҳаи меъморӣ ва сохтмони мамлакат саҳми арзандаи худро дорад. амалисозии нақшаи чорабиниҳо, таҳризии муосири бинову иншооти таъиноти гуногун бар душти мутахассисони ин ниҳод мебошад, ки масъулин барои саривақт ва сифатнок омода кардани лоиҳаҳои ангоравию корӣ масъулияти баланди хешро нишон медиҳанд. корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаш дар худи шаҳри душанбе дастгоҳи марказӣ ки қариб аз 35 нафар иборат аст корманд кор мекунанд. дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ қариб 60 корхонаҳои фаърӣ фаъолият менамоянд, ки дар умум қариб 600 нафар кормандони ҷавон кор мекунанд. ин кормандон чӣ ки гуфтем мо ҳамагӣ 10 сола шудем, дар ин нигоҳ накарда як чӣ мегӯянд як ҷои худро дар соҳаи таҷрибаи сохтмон меъморӣ дорем. мо ҳар сол қариб 50-60 нафар донишҷӯёни донишгоҳҳои техникии Тоҷикистон ва дигар донишгоҳҳое ки аз тарафи давлат дар донишгоҳҳои хориҷа Беларус, Хитой, Россия тамом карда анҷом карда мебиёнд. мо дар корхонаҳои фаърӣ, корхонаҳои дастгоҳи марказӣ ба кор таъмин намуда таҷрибаи худро ба оё меомӯзем. қариб мо 92% кормандони мо ҳамаш мутахассисони ҷавон ҳастанд. дар корхона шӯъбаи мукаммал кардани ҳуҷҷатҳо бо дастгоҳҳои нашркунандаи муосир ва сехи муқовабандӣ мавҷуд аст. агар ташкилоти лоиҳакаши дар боло зикр гардида самти фаъолияташон ба истеҳсоли таҳияи лоиҳаҳо равона карда шуда бошад, ҷамъияти сомии кушодаи коррездоиҳа бошад, барои татбиқи лоиҳаҳои системаи обтаъминкунӣ, обу корезӣ, коммуникатсияи шаҳру ноҳияҳо ва бинову иншоот машғул аст. ба иттилои масъулин то ҳол зиёда аз 500 лоиҳаи кории биноҳо мураттаб шуда пешкаши фармоишгарон гардонида шудааст. дар пешгоҳ асосан 52 нафар корманд кор мекунад, ки аз онҳо 40 нафарашон мутахассисони муҳандис лоиҳакаш мебошанд. дар ин давраи фаъолияти корӣ, дар давраи соҳибистиқлолият пешгоҳ зиёда аз 500 лоиҳаи хурду калонро таҳия намуда ба фармоишгарон пешниҳод намудааст. асосан соҳае ки мо лоиҳакашӣ мекунем соҳаи таъмини обу корез мебошад. баъде ки соҳаи таъмини обу корез дар байн вақте ки ҷамъият асосан худмамлакзор аст, мушкил пеш омад ки дигар ба дигар қисматҳои дигари лоиҳаро мо таҳия кунем. бинобар ин мо меъморон ҷалб намудем, мутахассисони конструкторон ҷалб намудем, ки ҳаҷми корҳои лоиҳакаширо зиёд намоем. ҳамаи ин зебоиҳо самараи заҳмати зеҳнию ҷисмонии сохтмончиёни тоҷик мебошанд. онҳо барои боз ҳам ободу зебо гардонидани мамлакат, таъмин намудани шароити арзандаи зиндагии мардуми сарзамин ва муваффақ гардидан ба дастовардҳои беназири меъморию шаҳрсозӣ бо нияти пок, дили гарм, бозуи қавӣ ва умед ба фардои дурахшони сарзаминамон Тоҷикистон содиқона заҳмат кашида истодаанд. дар воқеъ сохтмончиён пайвандгари асрҳою наслҳоянд.